Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе Сити. Занак! Бира, занак! А, дадош? Я, ман ту ба чӣ гуфтагӣ будам? Чӣ гуфтагӣ будӣ? Имрӯз меҳмонӣ ба мерем гуфта будам. Я, ҳолиам анҷом напӯштими. Тез дар тараф бевақт мондосем. Ҳозир ман дарам, ту макияж када биём, дадош. Занак, занак, ҷони худам. Ту ба макияж даркор не, зачем макияж мекунӣ охи? Я. Ҳаққоними, дадош? Ҳа? Би ҳамон макияжам ман хушрӯ мегуфтагӣ диа шумо. Не, ту ба макияжам ёрдам намекунад, ин афтаду мегуфтагӣ. Бекор вақте гуфта чо мекунӣ? Анҷом та ишкин бира худа. Тез севишти? Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.